ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. боз як рӯзи бо саодати зиндагӣ мо ҳайати эҷодии барномаи милитсия хабар медиҳадро бо шумо рӯбарӯ сохт, то ин ки дар баробари ахбори криминалӣ аз фаъолияти милитсияи суғд маълумот диҳем. ҳодисаҳои ҷиноятӣ ба мисли одамкушӣ, дуздиву қаллобӣ, қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ва дигар рӯйдодҳо аз фаъолияти хизматии милитсияи суғд дар барномаи имрӯза ҷой дода шудааст. ҷасад дар халта, милитсияи спитамен гиреҳи ҷинояти сарбастаро кушод. Дингаба андохтам, ин тууру нашуд, бо 5 кати тууру кардану рафтам дарёба. навраси муштзур мусафедро то дами марг латукуб намуд. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров қаллоб 5 деҳқонро фиреб дод. мобайни 10 рӯз ба пула оварда метиҳам гуфта 20 август ба 5 тонна биринҷ гирифт, миқдори 9 сомони ҳар 1 килограммаш. ҳамун исе абдурамон нест мана. милитсияи суғд соҳиби бинои нав мешавад. хуҷандро макони дуздӣ интихоб намуду ба даст афтод. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. барномаро аз хабари расмӣ оғоз менамоем. барои кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд бинои нав сохта мешавад. тибқи лоиҳа бинои иловагии 4 ошёна дар ҳудуди бинои имрӯзаи раёсат қомат хоҳад афрохт. санаи 13 ноябр бо иштироки вазири корҳои дохилӣ ва раиси вилояти суғд маросими гузоштани санги асос баргузор гашт. дар ҳудуди бинои маъмурии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд бинои иловагӣ сохта мешавад. рӯзи 13 ноябр дар макони сохташавандаи иншоот маросими гузоштани санги асос бо иштироки вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милитсия раҳимзода рамазон ҳамроҳ ва раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода баргузор гашт. фармоишгари лоиҳа идораи сохтмони асосии вилояти суғд буда бинои маъмурии сохташаванда аз таҳхона ва 4 ошёна иборат ва дар он тамоми инфраструктури зарурӣ аз ҷумла 45 утоқи корӣ, ошхона, меҳмонхона ва толори варзишӣ ба нақша гирифта шудааст. вазири корҳои дохилӣ ва раиси вилоят зимни шиносоӣ бо лоиҳаи иншооти навсохтмон ба масъулин ҷиҳати бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. қобили қайд аст ки дар раванди корҳои ободонӣ ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо пешниҳоди раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд ба нақша гирифта шуд ки бинои иловагӣ бо тарҳи наву замонавӣ сохта шавад. ҷонибдории шудани пешниҳоди мазкур аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд шаҳодати ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи рӯзафзуни роҳбари давлат ва ҳукумати мамлакат ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ мебошад. тибқи иттилои масъулин бинои мазкур дар арафаи ҷашни 30-солагии иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи ноябри соли 2022 ба истифода дода мешавад. таваҷҷӯҳ намоед ба хабарҳои криминалии барнома. баъде аз соҳили дарё пайдо намудани ҷасади ҷинсияи зан бо аломатҳои марги маҷбурӣ дар дохили халта, мақомоти милитсияи ноҳияи спитамен шахсияти ҷасадро муайян ва гиреҳи ҷинояти ноаёну сарбастаро кушод. гулмира бобомуродоваи 44 сола модари 3 фарзанд аз ҷониби шавҳараш бо чунин бераҳмӣ ба ҳалокат расонида шудааст. санаи 1 ноябр дарёфти ҷасади ҷинсияи зан бо аломатҳои марги маҷбурӣ дар дохили халта аз соҳили дарёи Сир ҳудуди деҳаи сароби ҷамоати деҳоти сарбанди ноҳияи спитамен боз аз ваҳшонияте дарак медод ки содиркунандааш инсон аст. муайян кардани шахсияти ҷасад супориши аввалини роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳия ба ҳайати шахсӣ буд ки натиҷаи ин дастур барои ошкориёбии ҷиноят мусоидат менамуд. бо гузашти як ҳафта аз рӯзи дарёфти ҷасад корбарӣ бо методҳои ошкоро ва ғайри ошкорои фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ ва сафарбарии ҳайати шахсӣ гиреҳи ҳодисаи сарбастаро кушод. аз ҳисоби кормандони бо таҷрибаи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти прокуратураи ноҳияи спитамен гурӯҳи фаврии тафтишотӣ созмон дода шуда шахсияти ҷасад ба пуррагӣ муайян карда шуд ки
Бобомуродова Гулмира мебошад, сокини ноҳияи Спитамен, ҷамоати деҳоти Куруш ва дар вақти бурдани як қатор корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар муддати кӯтоҳ ба мо муяссар гардид, ки гумонбари ин ҷиноятро муайян намоем. шахсияти ҷасад Бобомуродова Гулмира Абдурасуловна соли таваллудаш 1977 истиқоматкунандаи деҳаи куркати ҷамоати деҳотӣ Куруши ноҳияи Спитамен аст, ки аз 17 октябр инҷониб аниқтараш аз рӯзе ки ӯро ба ҳалокат расониданд бедарак буд. дар содир намудани ин ҷинояти махсусан вазнини изтиробангез шавҳари ӯ Умматов Учқун Худойбердиевич соли таваллудаш 1977 гумонбар аст, ки баъди 25 соли оиладорӣ маргталаби модари фарзандон шудааст. Қати занам, қати ҳаминҷа омадим да инҷа ба ҷанҷол шуд. Ҳамин сан қати ҳамин маноям зад, манам иноям зад, ҳаминҷа ба мурд. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда Учқун Умматов гуфтан ҷоиз аст, ки соли 2003 бо моддаи 237 ва соли 2009 бо моддаи 195 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст. ӯ нишондод медиҳад, ки новаста аз оне ки соҳиби 3 нафар фарзанди баркамоланд, вақтҳои охир муносибатҳои оиладории ҳамсарон тахту ҳамвор набуда байни онҳо муноқишаю номуросоӣ ҷой дошт. рӯзи сар задани ҳодисаи ҷиноятӣ 17 октябр шабона баъди аз кори саҳроӣ ба хона баргаштан дар ҳудуди деҳаи Фароби ноҳияи Спитамен байни онҳо муноқиша сар зада ба фоҷиаи хунин меанҷомад. аниқтараш шавҳар аз рӯи рашку бадгумонӣ бо истифода аз санг то дами марг Гулмира Бобомуродоваро латукуб намуда аз охирин табу тавони ҷисм, ки ҷон аст, маҳрум месозад. барои рӯйпӯш намудани ҷиноят ҷасадро дар халта ҷой намуда ба дарё партофтан идомаи ҳаракатҳои ҷиноятӣ аст, ки чунин чораҷӯӣ ба гумонбаршуда Учқун Умматов кӯмак накард. Линга ба андохтам, ин тууру нашуд, бо 5 қати тууру кардану рафтам дарёба. ҷиноят ошкор ва акнун содиркунандаашро зарур аст назди қонун ҷавоб гӯяд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида мақомоти прокуратураи ноҳияи Спитамен тафтишот бурда истодааст. ин ҷинояти одамкушӣ бори дигар воқеияти ҳикмати файласуферо ба ёд меорад, ки гуфтааст: ҳайвонот дар ҳамзистӣ бо инсонҳо ром мегарданд, вале одамон дар ҳамзистӣ бо ҳам ваҳшӣ мешаванд. мақомоти милитсияи ноҳияи Мастчоҳ низ аз содиршавии ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ хабар медиҳад. ноболиғи 15-сола сокини шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчоҳ нерӯи наврасии худро нисбати мӯйсафеди 71-солаи дар ҳолати оҷизӣ қарор дошта нишон дода ӯро латукуб менамояд. оқибати ин мушзури нороҳаткунанда аст, зеро ҷабрида аз ҷароҳати бардоштааш дар беморхона ба ҳалокат мерасад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Мастчоҳ нисбати навраси 15-сола Саҷҷод Ҳоҷиев, ки истиқоматкунандаи ҳамин ноҳия мебошад, барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда қасдан расонидани зарари вазнӣ ба саломатии парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. гумонбар шуда санаи 3 ноябр тахминан соатҳои 18:30 дар назди бинои рақами 11 кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчоҳ бо шаҳрванд Исман Абдулин соли таваллудаш 1950 сокини шаҳраки Бӯстон, ки дар ҳолати мастӣ қарор дошт, вохӯрда дар заминаи муноқишаи ба миён омада бо мақсади қасдан расонидани зарари вазнӣ ба саломатӣ ӯро латукуб намуда аз пой афтонидааст. оқибати ин мушзурӣ нороҳаткунанда аст, зеро мӯйсафеди оҷизӣ дар ҳолати майзадагӣ қарор дошта аз ҷароҳати бардоштааш баъди як рӯзи ҳодиса дар беморхона ба ҳалокат мерасад. гумонбар шуда дар рафти тафтишоти пешакӣ изҳор доштааст, ки ҳақорату даштноми мӯйсафед боиси иқдоми ҷиноятӣ аз ҷониби ӯ шудааст. албатта чунин хулосабарории нодуруст ва муносибати бераҳмона, ки сабаби марги инсон гашт, таассуроташ аз ҳақорату даштном бадтар аст, зеро инсонеро аз ҳаёт маҳрум ва сарнавишти наврасеро доғдор сохт. ҳарчанд мо мехоҳем, ки ҷомеаро беҷиноят бубинем, аммо афроди бадрафтору ҷиноятпеша аз худ дарак медиҳанд ва хоҳиши мардуми росткору хушрафтор орзуи ҳамешагӣ боқӣ мемонад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷинояти қаллобӣ бисёрлаҳзаинаро ба қайд гирифтанд. гумонбаршудаи ҷинояти мазкур Абдураҳмон Раҳмонов, сокини ҳамин ноҳия, ҳарчанд қаблан бо ҷурми қаллобӣ суд шудааст, ҳамин гуна кирдорро боз такрор намуд.
муроҷиати 5 нафар ҷабрдида ба мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров оиди ҳимояи ҳуқуқҳои молумулкӣ ва рӯёнидани зарар сабаб шуд, ки нисбати Шаҳрванд Раҳмонов Абдураҳмон Абдусатторович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои мардумфуребӣ ва содир намудани ҷинояти қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. бо ваъдаи пас аз 2 ҳафта пардохти арзиши мол гумонбаршуда аз 5 нафар сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маҳсулоти ғалладонагии биринҷро насия ба даст оварда, дар идома ваъда хилофӣ намуда аз додани маблағи он сарпечӣ кардааст. ин касб ҳам ба ҷо боварӣ қатъӣ дод, ки мо тиллозаводу кор мекунем. Унҷо 600-700 нафар коргароҳ ҳай. Як моҳа мо 2-3 биринҷ мерасад. Хеле боварӣ дорам. аз 1 тонна 130 килограмм то 5 тонна биринҷи шаҳрвандон, ки аксарияти онҳо деҳқони шоликор мебошанд, бо роҳи фиреб аз ҷониби гумонбаршуда Раҳмонов тасарруф шудааст. камтарин зарар 10744 сомонӣ ва аз ҳама бештар 45000 сомониро ташкил медиҳад. Шартномаи хариду фурӯш моҳи ноябри соли 2020, моҳҳои апрел, май ва августи соли 2021 баста шуда, то ҳанӯз аз пардохти маблағи маҳсулот дарак нест ва ҷабрдидаҳо баъди сарсонию интизориҳои бенатиҷа ба милитсия муроҷиат карданд. моҳи июн омда пешман буд 100 кило биринҷ гирифт, бояд тиллозавод ба ош када метиҳаму мо ҳар маҳ 3 тонн биринҷ мегирем гуфт. 100 кило гирифт, пула оварда дод, баъд 3 тонна гирифт, мунки кор кард насия 10 рӯз, мобайни 10 рӯз ба пула оварда метиҳам гуфта 20 август ба 5 тонна биринҷ гирифт, миқдори 9 сомони ҳар 1 килограммаш. ҳамун исе Абдураҳмон нест, мана пула барнагардон. ҷабрдидаҳо нишондод медиҳанд, ки Абдураҳмон Раҳмонов худро ошпази корхонаи саноатӣ муаррифӣ карда ба боварияшон даромад. дар рафти тафтишоти пешакӣ муайян гардид, ки дар асл ин тавр нест ва гумонбаршуда бо мақсади фурӯхтан ва ба даст овардани фоида маҳсулотро гирифтааст. ҳамчунин ба фарзияи дигар гумонбаршуда биринҷро бо арзиши 9 сомонӣ насия гирифта 7 сомонӣ фурӯхтааст, ки чунин амал баръало қасдона ва тақаллубкорӣ аст. вобаста ба шахсияти шаҳрванд Абдураҳмон Раҳмонов тафтишот маълумот медиҳад, ки соли 2018 бо ҷурми қаллобӣ суд шудааст. айни ҳол ӯ дар 5 ҳолат бо сӯистифода аз боварӣ зиёда аз 114 000 сомонии ҷабрдидаҳоро ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. нафароне аз ҳаракатҳои ҷиноятии Раҳмонов зарардида метавонанд ба мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муроҷиат намоянд. дуздӣ аз иморатҳои навсохтмони маҳаллаи 4 ва 5 шаҳри Хуҷанд амали ба ҷомеа хавфнокест, ки ҷавони 33 сола сокини шаҳри Конибодом дар содир намудани он гумонбар аст. сими сохтмонӣ, таҷҳизоти барқдиҳанда, зарфи обнигоҳдорӣ ва дигар намуд ашё ҳарчанд аз ҷониби гумонбаршуда тасарруф шуд, аммо баъди муроҷиати ҷабрдидаҳо ба мақомоти милитсия нафари зараррасон боздошт ва хисороти молӣ барқарор карда шудааст. боз як ҳаракати ноҷою ба ҷомеа хавфнок, дуздии молу ашёро мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ба ҷавоне нисбат медиҳад, ки мумкин буд бо қудрату тавоне, ки дорад, ризқи худро на бо роҳи ҷиноят, балки бо меҳнати ҳалол ба даст орад. даҳаи аввали моҳи ноябр дар ҳудуди маҳаллаҳои 4 ва 5 шаҳри Хуҷанд аз иморатҳои навсохтмон дуздида шудани асбобу лавозимоти сохтмониро милитсия ба қайд гирифт ва дар доираи чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ гумонбари ҷиноят ҷавони 33 сола иқоматкунандаи шаҳри Конибодом ҳангоми дуздии навбатӣ ғофилгир шуд. гумонбар шуда муваққатан ба шаҳри Хуҷанд барои кору фаъолият омада, бо мақсади ба даст овардани маблағи муфт дасти тама ба молу ашёи мардум зад ва оқибат бо мусоидати милитсия амали пинҳонкоронаи беобрӯкунанда ошкор гардид. мақсади коркунӣ омадам ба шаҳри Хуҷанд. омадам дар ҳамин мантақаи шаҳри Хуҷанд кор кардам. дидам дар як хона сим буд. ҳамун симро гирифта баъд ба бозори буда фурӯхтам. баъд дубора омадам ҳамун дивизакоро гирифтам буда ва металлолом завод кардам. сими сохтмонӣ ва таҷҳизоти барқдиҳанда далелҳои шайъе мебошанд, ки 4500 сомонӣ арзиш дошта
дар се ҳолати дуздӣ аз ҷониби гумонбаршуда тасарруф ва милитсия онро рӯёнид. ҳамчунин санаи 15 ноябр гумонбаршуда қасди тасарруфи зарфи обнигаҳдории 5 тоннагиро дошт, ки 5000 сомонӣ арзиш дорад. айни ҳол аз рӯи се лаҳзаи дуздӣ ва як сӯи қасди дуздӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва зарари расондашударо гумонбаршуда ба пуррагӣ барқарор кардааст, ки ҳангоми таъини ҷазо ҳамчун ҳолати сабуккунанда ба назар гирифта мешавад. идомаи барнома. хадамоти посбонии пайраҳадорӣ сохтори таркибии мақомоти милитсия аст, ки самти фаъолияти он ба таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ нигаронида шудааст. аз фаъолияти ротаи хадамоти посбонии пайраҳадорӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд маълумот хоҳем дод, ки ба таври шабонарӯзӣ амнияту тартиботи маркази маъмурии вилоятро ҳифз менамоянд. хадамоти дидбонии пайраҳадории милитсия ба ҳайати воҳиди милитсие, ки фаъолиятро оид ба ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ба амал мебарорад, дохил мешавад. ротаи хадамоти дидбонию пайраҳадории шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд барои таъмин намудани тартиботи ҳуқуқӣ дар кӯчаҳо, амнияти шаҳрвандон, огоҳонӣ ва пешгирии ҷинояту ҳуқуқ вайронкунӣ ҳамарӯза дар се баст бо хизматбарии 8-соатина, асосан дар ҷойҳои ҷамъиятии маркази маъмурии вилояти Суғд, ки дар он ҷо зарурати объективии ҳифзи тартиботи ҳуқуқӣ лозим аст, ба хизмат сафарбар карда мешаванд. дар бастҳои шабона ҷиҳати пурзур намудани назорат ва таъмини босифати тартиботи ҷамъиятӣ ба хизмати дидбонию пайраҳадории милитсия сарбозони қисми низомии 3501 раёсати қушунҳои дохилӣ ҷалб карда мешаванд. хатсайрҳои пайраҳадорӣ ва ҳаракаткунандаи автомобилӣ бо қисми навбатдорӣ дар робитаи пайваста буда барои пешгирӣ ва қатъ гардонидани ҳуқуқ вайронкуниҳо ва дигар кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар шаҳри Хуҷанд мусоидат менамояд. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо назардошти ин омил идоракунӣ ва ташкили хизмати дидбонии пайраҳадориро таҳти назорати худ қарор дода, бо назардошти вазъияти оперативӣ хатсайрҳои пайраҳадориро ташкилу сафарбар менамоянд. давоми 10 моҳи соли ҷорӣ масъулини ротаи хадамоти дидбонии пайраҳадории шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон 331 адад протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода 16 ҷиноят ошкор намуданд. таҷрибаи амалӣ нишон медиҳад, ки гаштугузори масъулини хадамоти дидбонию пайраҳадорӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо сару либоси хизматӣ худ таъсири профилактикӣ дорад ва ҳуқуқ вайронкунандагонро аз содир намудани ҳуқуқ вайронкунӣ боз медорад. илова бар ин, дар рӯҳияи шаҳрвандон боварӣ ба бехатарӣ, ҳимояи ҳуқуқ ва қадру қиматашон ҷой мегирад. тавре қаблан иттилоъ дода будем, ба муносибати рӯзи милитсия мусобиқаи футбол ташкил гардида буд, ки ҷамъбаст ва ғолибон қадрдонӣ шуданд. натиҷаи ҷараёни мусобиқаҳои варзишӣ дар ин бахши барнома ҷой дода шудааст. дар партави чорабиниҳо бахшида ба рӯзи конститутсия ва таҷлили рӯзи касбии кормандони милитсия шурӯъ аз 20 октябр то оғози моҳи ноябр байни шӯъбаву хадамотҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо иштироки 12 даста мусобиқаи футболи хурд доир гардид, ки ҳадафи он ҷалби ҳайати шахсӣ ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. мусобиқа таҳти назорати масъулини шӯрои ҷумҳуриявии динамои вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаи Суғд бо доварии мураббиёни федератсияи футболи хурди вилоят тибқи реҷаи системаи даврӣ дар ҳайати 2 гурӯҳ иборат аз 6 дастагӣ ҷараён гирифт ва 4 дастаи беҳтарину муваффақи мусобиқа дастаҳои шӯъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ, хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ, шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ ва шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсат ба давраи нима ниҳоӣ роҳ ёфтанд. дар натиҷа дастаи шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ дастаи шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирро бо ҳисоби 4-2 ва дастаи шӯъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ хадамоти шиносномавию ба қайдгириро бо ҳисоби 5-2 мағлуб карда иштирокчии давраи ниҳоӣ гаштанд. бозии финалии мусобиқа байни дастаҳои шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ ва шӯъбаи кадрҳо баргузор гашт, ки дар дақиқаҳои аввал футболбозони шӯъбаи кадрҳо бо нишон додани бозии мураттабу зебо нисбат ба ҳарифон бартарият нишон дода аввалин шуда ҳисобро кушоданд. то охири мусобиқа майдондорӣ ба нафъи шӯъбаи кадрҳо буд. чолокию тезкорӣ, ҳадафмандона идораи тӯб ва бо ҳисоби 4-1 пирӯз омадан дар бозии ниҳоӣ дастаро ғолиби кулли мусобиқа гардонид.
ҳамин тавр дастаи шӯъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ мақоми аввал, дастаи шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ ҷойи дуюм ва дастаҳои хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ ва шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир зинаи сеюми ифтихориро ба номи худ сабт карда ғолибони мусобиқа эътироф шуданд. Дар вазъияти тантанавӣ аз тарафи роҳбарияти раёсат ба ғолибон медалу сипоснома ва ҷоми мусобиқа супорида шуд. ҳамчунин маҳорати варзишии аъзоёни дастаҳо дар алоҳидагӣ қадршиносӣ шуда ба дарвозабон, ҳимоятгар, нимҳимоятгар, ҳамлагар ва футболбози беҳтарин сипосномаи сардори раёсат тақдим гардид. чун гуфтаанд варзиш гарави саломатист, мо ҳам тасмим гирифтем ки ба бозии хуб ва чунин мусобиқаҳо нишон диҳем ки ҷомеаи мо солим аст. ҳамин гуна мусобиқаи варзишӣ бо ибтикори роҳбарияти шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара байни дӯстдорони футбол ташкил карда шуда, 16 даста ки сохтору мақомотҳои давлатӣ ва корхонаву ташкилотҳои ҳудуди маъмурии шаҳри Исфараро намояндагӣ мекарданд, дар ду гурӯҳ барои ба даст овардани ҷоми вазири корҳои дохилӣ ва зинаҳои ифтихории мусобиқа сабқат намуданд. Баргузории мусобиқа имконият дод то ин ки таваҷҷӯҳи намояндагони касбу кори гуногун ба тарзи ҳаёти солим ва обутоби ҷисмонӣ бештар шавад. ҳамин тавр 4 дастаи беҳтарину ғолиби мусобиқа муайян шуд. Дастаи футболбозони осоишгоҳи Зумрад бо нишон додани маҳорати хубу натиҷабахш ҷои аввалро соҳибӣ кард. Дастаи шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара зинаи дуюм ва футболбозони ташкилоти мусофиркашонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди наҷот ва мақомоти прокуратураи шаҳри Исфара мақоми сеюми мусобиқаро ба номи худ сабт карданд. Дастаҳои ғолиб дар баробари ҷому медали мусобиқа соҳиби мукофоти пулӣ гаштанд. ҷои якум 5000 сомонӣ, ҷои дуюм 3000 сомонӣ ва ба ҳар кадоме аз ду дастаи мақоми сеюм 1500 сомонӣ. ҳамзамон маҳорати инфиродии варзишгарон қадршиносӣ гардид. инҷо расидем ба интиҳои барнома. гуфтаему боз мегӯем ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ танҳо аз рӯи меъёрҳои қонун амал намоед. бигзор ҳодисаю рӯйдодҳои роҳатбахш зиндагии шуморо тароват бахшад. то дидори навбатӣ, тансиҳату хонаобод бошед. хайр.